Ғусса худаш ба бовариш нест. Акси чӣ ба? Чӣ ба ки ояндаша фикр накарда, мегӯяд, ки ҳамин рӯз рӯзам гузарад, чӣ хеле хай, бо худо ҳофиз, багаба бо як чӣ мешавад. Шумо бояд ки ин хел накунед. Шумо бояд ки нақши 20-сола, 30-сола дошта бошед, баъд шумо пеш меред. Бенақша зиндагӣ накунед. Ҳозир инчо ман гашта мебиём. Ин чиза дар саратон гирифта доштаистед. Ман пурсидам имрӯз, ки будам Спитамен, дирӯз пурсидам, ки а як гектар пахта чанд центнер мегиред. Гуфтанд, ки 40 центнер зураш мегиред. Ман гуфтам, 40 центнерш ин 4 тонна. Гуфтам, 4 тонна чанд пул фурӯхтан метод деҳқон? 2000 доллар. Ки ман нафаҳмиданам? А як гектар 2000, 3000 доллар пул мегирад деҳқон, ки вай расход е ки як муддати сол меҳнате кардагиш ба ин ҳиче. Агар ки вай технология, ки ман гуфта истодам, ёд гиред, ман ҳамин як гектар а 50 то 100 ҳазор доллар шумо пул мебиёрад. Разница ҳа ё не? Кадоматон фаҳмидетон, ки пула гуфтам, сразу фаҳмидам, ки нағз фаҳмид. Ману шумо бояд технология ёд гирем. Ранги он додом ҳамин хел мекард, бобом ҳамин хел мекард, ин гапа партитон дига. Вай чизо мо ба ягон майда дига оянда фоидаш намерасад. Мо бояд ки ҳамон як майда замине, ки дорад давлати мо, ҳавая дуруст истифода кардан ёд гирем. Не ки сифат дараҷаи олӣ буданаш дар кор, дараҷаи паст боша, кортон намешавад. Як рӯз ман ба Душанбе бишистам. Нигоҳ кунед, я фикри шумо қатъи кадумотон мехоҳед, ки давлати мо пеш равад? Кадумотон? Ҳама мехоҳад. А шумо чӣ кор карда истоед, ки давлат пеш равад? Диққат, диққат, интересно, шумо реально худатон какое действие совершали, кадом чӣ кор карда, ки реально ҳамин давлат пеш равад? Фақат таъна карданем давлата, дуруст? Куҷо шинем, фақат ноумедӣ. А худи кӯдакӣ ман ҳамин хел, э ин хел, э он хел, 10-та гапи хато занем, агар ноумедӣ, ҳамон майни сари кӯдакам ноумед мешавад, мебурава. Ҳозир аввал таваллуд ношудаш уже алкоголик барин, наркоман барин, худаш ноумедай, ким чӣ хеле ки как будто ояндаш нест. Талаби мактаб ноумедӣ, фақат кали вай ба ҷо мекунем, э рави марде кор мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, дусум кор кун, биё, зиндагия бин. Ин чи ман ҳама намегум, ҳама ин хел нест, бачаҳо, 1%, 2% ҳаст. Дуруст ме? Нигаҳ кардаистед, ман чи ба ин гапҳо гуфтам, ҳозир манам мефаҳметон. Не ки ҳар якти шумо камакакам ҳар рӯз, ҳар рӯз кардан метавонед, ки ҳамин ҳукумати мо пештар равад, ҷамъияти мо пештар равад. Мана мисол, бозор ба ки рафтед, ҳамон чизе, ки истеҳсолоти Тоҷикистон ҳай, ҳавая харед. Мумкин ки шумо 2 сомонӣ харидед, мумкин ки шумо 3 сомонӣ харидед, не ки анавай инвеститсия шуд давлати мо ба. Ки ман нафаҳмед? Ман шумо ба як мисол мебиёрам. Як чанд сол пеш якта рафиқам буд ман ба, як чанд сол пеш якта рафиқам буд ман ба. Анами рафиқам мана вай кореец буд, а Южный Корея. Соли 96-ум дар Москва, нигоҳ кунед, я ман дар Москва, вай як пули бисёр надоштем он соло, як комната ба се кас зиндагӣ мекардем. Ман будам, якта кореец буд, ана бо дути дига кореец, якташа аз Бухоро, якташа Самарканд, якташа Ташкент. Баъд вай кореец аз Южный Корея буд. Вай мана гуфт, ки Саид, гуфт, рафти ман ба курта харем. Вай русия нағз намедонист. Инош мана гуфтан, қатиш рафт курта харем. Ман камуту худам русия нағз намедонистам. Баъд ман гуфтам, майлаш. Баъд гуфтам, ту медонӣ, куҷо мерем? Гуфт, вай гуфт, ки хо, медонам. Бовар мекунӣ, ҳамин нисфи Москва мо равем мешавад, нисфи Москва бурмадем, метро Сокол, бо кимчи вай басистем, трамвай шистем, як чор остановка. Як ҷоба ҳамин як контейнер борои корейский мефурӯхта. Ҳамон ҷигарат мана баранд мешавад. Ман гуфтам, Вадим, мо ако номер вайш намедонистем корейский, Вадимаш мегуфтем, Вадим, похоже, рубашки были полно у нас возле соседнем торговом центре. Баъд забони ломаный русский язык қати гуфт, ки не, не, ты не понимаешь, я далеко из дома, покупая на эту рубашку, хоть я хотя бы всего лишь 10 долларов инвестирую в свою страну. Бовар кунед, ҳамин гапаш ҳеҷ қалам намебурод. Барои ҳамон Южный Корея давлати пешқадам, барои ҳамон экономикаш пеш, чунки халқ мекунад ин кора. Халқ. Шумо кадом давлат ба ки мехоҳед зиндагӣ кунед, ҳамон хел инсон шавед. Ман бояд ҳамон хел кунам, шумо бояд а худамо сар кардан дар кор. Ба умеде нашед, ки ягон кас, як пайғамбар барин пайдо мешаду, як чудотворец ҳама дига мекунад. Не, хел намешавад. Ҳар якти ману шумо сар кардан дар кор. Барои ман шумо гуфтам, ки дар ҳамин рӯз чӣ кор кардем, барое ки ҷамъияти мо пеш равад? Ақаллан аз 10-ти чизҳое, ки дигар чизҳо мехаред, якта ҳамин маҳсулоти худтонро харед. Як рӯз Душанбе ба ман бисёр ҳамин хел ҳастам, мехоҳам, ки вақте ки ҳамин истеҳсолоти худамо пеш барафт. Нигоҳ кунед, я шумо курта харидед, ҳамон одаме, ки ҳамин ҷиба сех дорад, вай ба даромад шуд, вай ин пула чӣ кор мекунад? Мераду ё кредитша додан метод, ё ки ин пул ба маҳсул, материали дурусттар харидан метод, ё ки коргар ба ойликаша сара вақт додан метод, налогаша додан метод. Дуруст? Не ки вақте ки шумо, мана шумо дастгирӣ накунем, шумо дастгирӣ накунед, як кас дигар накунад, ҳама мо равем турецкий харем, ҳама мо равем китайский харем, гӯем, эй, базебтар, хушрӯтар, ба мо маҷбурем, ки ҳама мо Турция равем зиндагӣ кунем. Вай аста аста банкрот мешавад. Ҳамо барои анами қадар, барои ҳамин қадар беҳад касе, ки истеҳсолот мекунад Тоҷикистон, ба бизнесаш беҳад сус меравад. Шумо диққат карда бинед, мебинед, бисёраша завода мекушон, продажа нест, завода мекушон, продажа нест. Пул монда завод сохтани осон, бозораша сохтан қиин. А ҳама кори қиин ин бозораша сохта, даромад гирифтан. Пули тайёра расход карда, оборудование харидан ё ки там здания ремонт кардан, ин ҳама метод, ин ба бисёр умный будан дар кор нест. Ана вая бозораша сохтан ин осон не. Барам ҳамин кадомотон, ки телефон доред, медонед чӣ кор кунем? Телефон қатӣ ҳава боро беззвучный монед. Ҳаматон кунед ҳамин кора. Гиред, гиред, гиред телефонатон, гиред, беззвучный монед. Чиба ки ҳозир баъд аз 2 минут бо телефон яктон занг мезанад. Беззвучный монед, мушай накунед якдигаратон ба. Диққат кунед, дальше чӣ гуфтам ман? Нигоҳ кунед. Ана, значит, шумо ҳар рӯз метавонед, ки 1 доллар инвеститсия кунед Тоҷикистон ба ё наметавонед? Кӣ метавонад? Аз пагоҳ сар карда ҳамин кора кунед. Аз пагоҳ худатон кунед, писаратон багӯед, оилатон багӯед, гӯед, ки ҳамин кора кун. Чиба ки чӣ қадар истеҳсолоти худтомоз бақувват шавад, бақувват. Шумо нигоҳ кунед, миллион одам, 2 миллион одам мумкин ки харидорӣ кунад. Ҳар рӯз 2 миллион одам мумкин Тоҷикистонро харидорӣ кунад. 1 сомонӣ агар ки ҳамон истеҳсолоти худи Тоҷикистон инвеститсия кунад, вай 2 миллион даромад дар мардуми мо. Шумо дуруст ма нафаҳмедон. То ҳамин кора накунем, мо пеш намерем. А хотир набарорем, то ҳамин кора накунем, мо ягон вақт пеш намерем. Ина майни саратонба ҷо карда истедон. Як рӯз Душанбе ба гуфтам, ки як бача ки сок биёр. Нигоҳ кунам, соки Душанбе, Тоҷикистон, не ки вай сок ранги юпер, хӯрдан намешад, вообще нӯшидан намешад. Баксам дидам, чӣ хел ки шуд. Аксе чӣ ба чӣ ба анамун маҳсулота мардумам як бор мехарад, дига намехарад. Чӣ ба ки сифаташ паст. Акун чӣ ба сифаташ паст? Пул надорад, ки технология нағза биёрад. Ки фаҳмед, кадрои технология мо нест. Бачаҳо, ҳаматон налог наред хундан, тағоим ҳаст, налог мемонатам. Ҳама нарафт таможня нашав юрист. Полно юристое, ки бекор гаштааст дар Тоҷикистон, медонед? Пур таможникҳои бекор гаштааст. Бисёр корхона медонам, ки технолог намеёбад. Як дута шогирдам ман гуфтам, ки а Украина биёр. Чиба ки конфеташа бинед, бамаза, ваша бинед, бамаза. Даври Союз ман бамаза буд. Ман гуфтам, а Украина биёр. Ҳамин шогирдҳои ман рафта, ҳамин Тоҷикистон заводҳо доранд, рафта Украина пулои калон хатти оварда, технология хатти, баъд маҳсулоташон конкурентоспособный шуда, бозорро сохтан тоистанд. Шумо мана дуруст фаҳмедом. Шумо ҳамаотон ҷавонед. Панҷшашта профессия, ки мегӯм, ин ояндаи Тоҷикистонанд. Якум — технолог, любой соҳаба, вай пищевой ба, вай ба материал ба, вай коркарди санг ба, вай коркарди чӣ ба, технолог ин будущее Тоҷикистон. Чиба ки нест кадре, ки реально мебинед, нест. Цифровая технология, мана ин бараветон, ин чи ҳам бозори холи холе. Энергетика, ояндаи давлати мо энергетика. Ҳамон чизе баравед, ки ресурс дорем. Ки фаҳмед, ҳамон чизе ба хонед, ки ресурс дорем, ҳамон ресурса коркард тавонедон. Геология. Ҳамин қадар ку аз Тоҷикистон даруни ҳам ба ягон чи будаги соха ё дурӯғ ме? Даруни ҳавай ба як чи будаги сохе. Туризм ба рафта хонетон. Чунки ин чизҳо ба бизнес сохта мо ба осон мешавад. Чиба осон мешавад? Чунки ин чизҳо худо додаги мо ба ин ресурс. Ҳавай пул карданаша ёд гиред, осонтар мешавад. Барои ҳамон сифати маҳсулот бояд пас ба нафурод. Мумкин ки шумо талаби мактабед, не ки талаби мактабам бизнес кардан метод. Даже простой талаби мактабам кардан метод. Ту метавонӣ ки сета дарахт шинонӣ дари хонат ба. Ҳамин якта дарахта 20 доллар точно метиҳад як сол ба. Дуруст ме? Ё наметиҳад? Ҳамин ду сатил мева метиҳад ме? 20 доллар мешада ва ё намешад? Бемалол мешад. Сал агар правильно кор кунӣ, мешад 20 доллар. Анако 100 дарахт шинонӣ, чанд чанд 20 доллар ба чанд пул? 2000. Оҳо, оҳо, уже лабханд шумо пайдо шуд. Анаку нигаҳ кун, баъзе бачаҳое ки Россия мерад, мебиёд, ҳаваё мардикорӣ карда 50-100 ҳазор долларе мебиёрад. Як сол местад, биёрад 2000, 3000, 5000 доллар пул мебиёрад. Ё гапам хато ме? Агар ки шумо дари ҳами хонатон ба ё қабати ҳамсоятон ба ё ки як ҷо ба илоҷаш ёфта, ақаллан 100-та, 200-та дарахт шон, ҳавая нахар, ҳамин донакаша ҷамъ ку, ҳамсоя рафт, бин ки кадомаш зур кардааст, ку олучи зур дорад, ду тарелка олуча ги, 500 дуна мебурод. Хай, се тарелка ги, чанд пул мешадам се тарелка олучи? Ту ҳавай шинон, худат выращивать кун. Мана дидед, ман гуфтам, баъзе хотираш мебурод.